салом алайкум дӯстони азиз. айни ҳол халадене ки нав барои шумо овардагием, ин барбар ҳама халадени кай скидка сар додагием, ҳамаша нархҳои арзон ва дастрас қатӣ. Шумо метавонед биен харидорӣ кунед. Ай магазини Сафархон бародаро, ина халаденикҳои бои овардагием, калон калон бо дона 80 ба 185, бараш 80, баландиш 185 бародаро. нигоҳ кунед чӣ халаденикҳои фасон овардагием, телевизор, термекс, ҳамаи чӣ, кондитсионер, ҳама ҳастай бародаро. ана ячира нуфта намонам бародаро, ами халаденика мехом скидка сар битам барои шумо. ана баландиш 140, бараш 55, бо ай ҳама да хубиш чия ки ина охникнак дора. нигоҳ кунед. даруншам кишоди хушрӯа ина. ина нигоҳ кунед, дарун чихе кишодай. ова дариҷа мерези, оби софа заправкаш мекунӣ, кагна да хнак мекуна, айҷа метони ова рехта ба калда хурдан бигир бародаро. ана маразелиша нигоҳ кунед, маразелики чихелай, маразеликшам калони хушрӯа бародаро, кишоди калонай. ячия нуфта намон бародаро, ки ҷои хоҳен даставка ҳастай, даставка ҳисоби хидмон ройгон мешавад, ки ҷои хоҳен даставкатон мекунем бародаро. ана нархиш 2600 сомон, даставка ҳисоби хидмон ройгон, ки ҷои хоҳен равон мекунем бародаро. дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. кадоми айнуми магазини Сафархон бо нави сона ё ки ай магазини Сафархон харидорӣ кунед, иншоалло бо ягон падаркаи дига ҳам метавонем бошем.